салом ба ҳамаи шумо дӯстон ва мухлисони сомонаи Фараҳнуз Лайф. Апай Фотима Бону дар ана ҳамин компанияи Фаберлик директор шуда аллакай кор мекунад ки бонусҳои калонтаринро аз ин ширкат соҳиб гаштааст ва ҳар моҳ дар як моҳ 3 маротиба аллакай аз 20 сомон то 7000 сомонӣ даромад дорад ва мехоҳад ки компанияи худро бозам калонтар кунад ва он нафароне он занҳое ки мехоҳанд мисли ана ҳамин апай Фотима Бону кор кунанду бонусҳои калонтаринро соҳиб шаванд ва пул ба даст биёранд. Пас махсус ана ҳамин апай Фотима Бону то ба директор шудан худи он кас бурда мерасонад. Пас фурсатро аз даст надиҳеду занг бизанед, нависед, танҳо дар хона нишаста тариқи онлайн метавонед ки пул кор кунед ва ғайр аз ин ана ҳамин ширкати Фаберлик метавонад ки шуморо ба кишварҳои хориҷ равон кунад, ҳам барои истироҳат ва ҳам барои омӯзиш. Пас омӯзиш дар ин компания ройгон аст. худи апай Фотима Бону барои шумо кӯмак мекунад, ҳам даромад ба даст меоред ва ҳам бонусҳои калонтаринро соҳиб мегардад ва ҳам чизҳои лозимаи худро аз ин ширкат бо нархи арзон خریداری میکند. پس نویسید زودتر رجیستراسیون شوید. خدا جان غریب دیگه هم مشتن جان صحت بتیشان وقت خوش بتیشان کاری با برار بته با سری که بلند با وقت خوش با دست خوش салом ба ҳамаи шумо дӯстон ва мухлисони сомонаи Фараҳнуз Лайф. ба саҳми он бародарони ғарибе ки дар муҳоҷират ҳастанд ва документ надоранду наметавонанд ки аз граница гузаранд, пас ин мушкил нест. барои ҳамаи шумо ширкати Акай Ҷурабек кӯмак мекунад ва шумо документ надоред ва шуморо бо ана ҳамин худаш бо дили пур ва бо ана ҳамин ҷавоб додани документҳои шумо пурра мекунад ва ҳамаи шуморо аз граница мегузаронад ва муддати ана ҳамин 7 моҳ ё 8 моҳ аст ки ман бо худи Акай Ҷурабек шартнома дорам ва ягон бародари муҳоҷири мо то ҳол шикоят накардааст ва бо мошинҳои замонавӣ бо дили пур бо документи хуб аз граница рафта гузаштанд. пас занг бизанед, нависед, бе ягон монагӣ рафта аз граница гузаред. Tariq
تیار شد. ساعت 2 شدگی مردم حبیتش تمام شدگی بعد باشیم تیار. خاله ای محبت تاد مستم با رخساره های سفید دل بستم ای سحری در تگ خانه تو نشستم ای سحری در تگ خانه تو نشستم دیروز شنیدم خانه تو خواستگار آمده دست زنک مردکی رشتار آمده روزی نشوی از عقل آدمی بدای روزی نشوی از عقل آدمی بدای آدمی بدای سکتو نزدای سکتو نزدای نامش سمدای آدمی بدای سکتو نزدای سکتو نزدای نامش سمدای مرحمت و آشیم ما